Ҳафтаи гузашта мавзӯъ мавзӯи Даҷҷол буд, то охир расонда натонистем. Имрӯз иншоаллоҳ суҳбати худро идома медиҳем, зеро ки яке аз шариртарин фитнаҳо, яке аз сахттарин фитнаҳо болои ин миллат фитнаи Даҷҷол аст. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармудааст: мо мин набийин илла вақад анзара умматаҳу ал-аъвара ал-каззоб. Ҳеҷ пайғамбаре нагузаштааст, магар ин ки уммати хешро аз аъвари каззоб, аз Даҷҷоли дурӯғгӯй хавф надода бошад. Тамоми пайғамбарон умматони хешро аз ин бесаодат, аз ин шарир албатта хавф додаанд. Ва ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: дар ягон пайғамбар қабл аз ман Даҷҷол хуруҷ накардааст. Пас аз ин маълум мегардад ва ошкор мешавад, ки хуруҷи Даҷҷол дар уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Пас огоҳ бошед. Ва барои баъзе беимоно, заиф имоно, ки ба андак вазидани бод ақидаҳошона дигар мекунанд, ҳазрат таҳзир дод, гуфт: ало иннаҳу л-аъвар ва инна раббакум лайса биаъвар. Ҳуштона дар сарту бигире, гуфт, мағрури ҳилаву макрҳои Даҷҷол нагардед, мағрури он нагардед, ки ин бадбахт мурдара зинда мекунад, ин бадбахт борон амр мекунад, меборад, замина амр мекунад, сабза медамонад. Зеро ин бадгаҳар аъвар аст, ба як чашм ноқис аст, дар сурате ки Худои бузурги шумо комил аст. Мактубун байна айнайҳ кофир, дар байни чашмош навишта шудааст кофир. Ва яқрауҳу куллу муслим, қироатш мекунад ҳар мусулмоне, хоҳ қорӣ бошаву хоҳ бесавод. Яъне ҳар касе ки ҳамун кофирро дар байни ду чашми Даҷҷол хонда натонист, ҳамаи худаш далолат ба он мекунад, ки муъмин набудааст. Бисёр таҳзир дод пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Мо то замони таваллуди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам қиссаи Даҷҷола бароту баён кардем, ки Даҷҷола шумо мунтазир нашавед, ки имрӯз ё фардо таваллуд мешавад. Даҷҷол 3500 сол қабл аз ин таваллуд шудааст. Даҷҷол амали манфуру манҳуси хешро пинҳонӣ карда истодааст тавассути ложаҳои масонӣ, тавассути синагогаҳои яҳудӣ кори худа кардаистад. Ҳеҷ чизи нав нест, нав пайдо намешавад, балки аллакай ҳаст. Гуфтем, ки дар замони таваллуди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бо фармони Худо Даҷҷоли малъун дар ҳамун ҷазирае, ки тарбия ёфта буд, дар яке аз ҷазираҳои уқёнуси Ҳинд занҷирбанд гашт. Муддати 63 сол дар ғулу занҷир буд. Ва яке аз саҳобагони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, Тамими Дорӣ, ира барои мо ривоят кардааст. Имом Муслим дар саҳиҳаш дар қиссаи Ҷассоса баромон баён кардааст, ки чӣ нав Тамими Дорӣ роҳгум зад, дар киштӣ савор буданд, ба ҳамин ҷазира хориҷ гаштанд ва Даҷҷола бо чашми худ дид ва аз забони манҳусу манфуру шунид, ки гуфт: ман Даҷҷол ҳастам. Ва вақте ин сухана овард, ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам расонд, ҳазрат инкор накард. Баръакс, баъди намоз болои минбар баромад. Ҳазрат одат надошт, ки дар ғайри ҷумъа болои минбар барояд, аммо умрӯз болои минбар баромад. Мардума гуфт: мунтазир бошед, дар ҳамун ҷоҳое, ки намоз хонда будед, як заррае бишинед. Ва хабари Тамими Дориро ба тамоми асҳоби бузургвори хеш ҳазрат расонд. Гуфт: дидед, ҳамун таҳзиреро ман медодам, ман ба шумо таъкид мекардам, ина Тамими Дорӣ шоҳиди ҳол аст, ба чашми хеш дидасташ. Пас вақте ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аз дунё гузашт, Даҷҷол занҷирҳоро пора кард ва хориҷ гашт ва фаъолияти Манҳуси хешро шурӯъ кард бар зидди ислом. Дар ҳаминҷа як воқеаи таърихие шудааст: вохӯрии Даҷҷол бо Иблис, бо шайтон. Даҷҷол ғайр аз Иблис аз касе наметарсид. Бадгаҳар, агар дурусттар бибинем, варақ бизанем, ин як атеист аст, як бехудой, як даҳрӣ аст. Аммо вақте Иблиса дид ба чашми сар, вақте дид, ки Иблис дар пинҳонӣ чӣ амалҳо карда метавонад, вақте аз қувваи пинҳонии Иблис огоҳ шуд, Даҷҷол дар тарсу ҳарос ғалтид, зеро ҳар чизе, ки дар дили Даҷҷол мегузарад, Иблис медонад. Аммо Иблис ӯро ором сохт, ки: «Э мард, ман барои кӯмаки ту омадам, ту бепарво бош». Ва байни ҳар ду як шартномае ба имзо расид. Тибқи он шартнома, бобҳои шартнома омадааст: пункти аввал, Даҷҷол подшоҳи ошкорои дунё мешавад, Иблис подшоҳи пинҳонӣ. Ба қавли дигар, наъузу биллоҳ, Даҷҷол худои ошкор мешавад, Иблис худои ғоиб, пинҳонӣ. Пункти дуввум, Даҷҷол барои куллан нест кардани уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам тамоми васоилро истифода мебарад ва Иблис дар ин ҷанг кӯмак мекунад ба Даҷҷол, кӯмакгари асосиш Иблис мешавад. Бибинед. Севум, барои он ки бар зидди мусалмонон пурраву комил, бо тамоми қоидаҳо, бо тамоми ҷиддият мубориза бурда шавад, Даҷҷол тамоми яҳудиҳоро дар ҳар куҷое ки набошанд, лашкари худ мегардонад ва ба лашкари яҳуд лашкари ҷину лашкари афорита, ифритҳо кӯмак мекунанд пинҳонӣ. Чаҳорум, дини насронӣ ба шохаҳои мутафарриқа тақсим карда шудаву бар зидди ислом истифода мешавад. Бибинед. Ва як пункти ҷудогуна омадааст: дар талбиси уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам, дар гумроҳ кардани ин уммат пеш аз ҳама шаҳавоти дунявӣ бояд истифода бурда шавад, яъне майл, рағбати ин уммата ба дунё, ба вазифаву мансаб, ба молу сарват, ба зару зевар зиёд кардаву аз роҳи сиротулмустақим мунҳариф гардондан лозим аст. Бибинед, ин буд шартномае, ки байни Даҷҷол ва байни Иблис ба имзо расонда шуд. Даҷҷол барномаи амали худша ташкил кард, ки имрӯз бо номи «Протокол сионских мудрецов» дар дунё маъруф ай. Дидае ягон бор? Афсӯс, ки парво надорем. «Протокол сионских мудрецов», ҳамин протокол фош шуд. Яке аз шикастҳои Даҷҷол дар дунё фош шудани ҳамин протокол аст, ки дар уҷа барномаи амал аст барои Даҷҷол ва Даҷҷол ира ҳадя кардааст барои Бани Исроил, ки ба ҳамин амал кунед. Дар уҷа ошкор гуфта мешавад, ки бо мусалмонон чӣ нав мубориза бурдан лозим аст, ҳукуматҳоро чӣ нав ғасб кардан лозим аст. Ҳатто суханое аст дар уҷа: «Убей лучших изгоев». Гоя дар забони яҳудӣ мардуми ғайри яҳуд гуфта мешавад, яъне ҳар касе аз ғайри яҳудиҳо беҳтарин аст, аз ӯ хавфу хатар мебинед дар амалу кортун, ҳатман бикушедаш. Дар уҷа сабт шудагӣ аст, ки дар ин дунё молу сарват, зару зевар нақши асосӣ бозӣ мекунанд, пас бояд сарватҳои рӯи замин аксарият дар дасти Бани Исроил ҷамъоварӣ шавад. Дар ин ҷо омадааст, дар ин протоколҳо, ки барои он ки давлат идора карда шавад, шарт нест, ки ба тариқи ошкоро, ба тариқи интихобот сари қудрат биёӣ. Не, гурӯҳҳои масонӣ ташкил кунед. Албатта, дар ҳар як қавму миллат мардуми ҳарис ба дунё, мардуми тангназар, мардуми камимон, заиф имон ва мардуми хоин зиёд ҳастанд. Инҳоро ҷалб кунед дар ҳамин ташкилотҳои масонӣ, баъдан кӯмакшо кунед барои расидан ба ҳар вазифаву мансабе ки хоҳанд, то ин ки дар муборизаи баъдинаву дар ишғоли ин мамлакат дастёри шумо бошанд, кӯмакгари шумо бошанд. Баъди тартиб додани барномаи амал, Даҷҷоли малъун амалша шурӯъ кард. Баъд шурӯъ шуд фитнаву фасодҳо. Имрӯз аҳвола мебинем, дастовардҳои зиёд дорад и Даҷҷоли малъун. Дар дунё имрӯз ҷое нест, ки ширкатҳои масонӣ вуҷуд надошта бошанд. Дар дунё ҷое нест. Аксари ташкилотҳое, ки бо номи ташкилоти байналмилалӣ ёд мешаванд, ҳама ихтироъ зодаи Даҷҷол аст. Фаромӯш накунед, бачаҳо, аз ҳамун бузургтарин ташкилот, Созмони Милали Муттаҳид, шурӯъ карда ба дигар ташкилотҳое, ки ҳама мегӯянд, ки мо барои ҳамдигарфаҳмӣ, барои тавофуқ сохта шудаем, ҳама ино дастгоҳҳои Даҷҷол ҳастанд аз барои идора кардани дунё. Агар чунин намешуд, бибине, як давлати исломиро барои он ки, масалан, як соҳаи саноати худша тараққӣ медиҳад, чӣ қадар таҳримҳоро дар сараш бор кардестияд. Таҳрима медоне, санксияҳои иқтисодӣ кардестиян бар зидшо, ки бо ӯ дар тиҷорат ширкат накунед, чизе нафурӯшед. Агарчанд ҳамун давлати бечора ба ягон давлати дунё сарукор надорад, фақат давлати худа тараққӣ медиҳад, саноати худша тараққӣ медиҳад, ҳуқуқ надоштааст, ки, масалан, атома ҳатто барои инкишофи қувваҳои энергетикии худаш, барои саноати худаш истифода барад. Дар сурате ки давлати дигар киштиҳои мардуми озодидӯсту башардӯстера, ки ба хотири кӯмаки башардӯстона ба минтақаи Ғаззае, ки дар иҳота гирифтор шудааст, мераванд, қатл мекунанд, мардуми бегуноҳа мекушанд, аммо бар зидди ино ягон санксия нест, ягон таҳрим нест. Ҳамин худ равшангару баёнгари асосӣ аст бар ин ки Даҷҷол имрӯз ҳокимияти бениҳоят қавӣ дорад. Агар ба як лиҳоз гӯем, ки дунёро идорат мекунад, хато намекунем, зеро рычагҳои асосӣ дар дасти Даҷҷол аст. Имрӯз хатари хуруҷи Даҷҷол омада истодааст. Кае ки ҳамун нишонаҳои қиёмат сар бизананд, Даҷҷол ошкор хуруҷ мекунад. Нишонаҳои қиёмат чиям, бачаҳо? Қабл аз ҳама ҷанги ҷаҳонӣ. Ҷанги ҷаҳонӣ ҳатман мешавад. Ҳоли ҷанги сеюми ҷаҳон гуфта мардума таҳзир метан, илоҷ нест. Ба ин зулме, ки имрӯз дар дунё устувор гаштааст, ба ин зулме, ки имрӯз ошкор аст ва на Созмони Милали Муттаҳид, на ягон сохтори дигараш ҳеҷ кадом кӯшише намекунанд, ки ҳамин зулморо бартараф кунанд, албатта ҷанги сеюми ҷаҳон воқеъ мешавад. Бибинед, давлати ҳамсояи мо, давлати Ӯзбекистон, чӣ ҳуқуқи маънавӣ дорад, ки роҳера, ки транзит аст, бубанда? Ҳамин хел ҳуқуқа касе дода метавона ба ӯ? Не. Аммо имрӯз бибинед, золимона роҳа бастааст, андеша намекунад, ки ин қадар мардум, масалан, беозуқа мемонанд, бемаводи сӯзишворӣ мемонанд, миллионҳо одам дар азобу дар мушаққат аст. Бо ошкор мега, ки ғарази ман ғарази сиёсиай, ва касе ҳам корш надорад. Оқибати ин зулмҳо, албатта, ки анами ҷангу низоъу хархашаай. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: байна алмалҳама ва байна фатҳи лмадина, ай Қустантиния, 60 сана ва яхруҷу даҷҷол ав яхруҷу лаъвару лказзоб фи собиа. Фосилаи байни ҷанги ҷаҳонӣ ва байни забт шудани шаҳри Қустантиния 6 сол аст. Дар соли ҳафтум Аъвари Каззоб, яъне Даҷҷол, хуруҷ мекунад. Дар соли ҳафтум. Хуб, пас аз ин маълум мегардад, ки ин ҷанги ҷаҳонӣ малҳама албатта воқеъ мешавад. Баъди ин ҷанг дар ибтидо аҳволи мусалмонон бениҳоят танг мешавад, ки ғайр аз се шаҳр, шаҳри Димишқ ва шаҳри Макка ва шаҳри Мадина, тамоми мамолики исломӣ дар тасарруфи яҳуд мегузарад. Бо номи Рум ёд кардааст пайғамбар, яъне ҳамун давлати ғайриисломиро бо номи Рум ёд кардааст. Як давлати бузурге бар зидди мусалмонон мешавад, ҳамун хеле крестовый поход эълон мекунанд. Ғайри ҳамин се шаҳр, се марказ, тамоми мамолики исломиро мусаххар мекунанд. Баъд аз он имом Маҳдӣ хуруҷ мекунад. Ака, камтар маълумотро бутем, ки имом Маҳдӣ ки аст. Барои он ки қиссаи Даҷҷола то охирша бирасонем, бояд мо бидонем, ки имом Маҳдӣ чӣ кас аст, хосатан дар шароити кунуни мо, ки аҳли ташайюъ иддао мекунанд, ки имом Маҳдӣ зинда асту бояд хуруҷ кунад. Ҳамун имоми мунтазари мо имом Муҳаммад аст, Муҳаммад ибни Ҳасани Аскарӣ, дар сурате ки чунин нест. Имом Маҳдӣ фарзанди замони худ аст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар баъзе аҳодис гуфтааст, ки Маҳдӣ аз фарзандони Фотима аст. Бале, аз зурияи Аливу Фотима аст. Номаш Муҳаммад аст, ҳатто омадааст дар баъзе ривоят. Ва ин мард аз Мадина, мега, хуруҷ мекунад ва вақте ки дар Мадина фитнаву ошӯб зиёд мешавад, ба Макка хориҷ мегардад ба хотири ҳаҷ анҷом додан. Дар Макка шинохта мешавад ва мардуми мусалмон бо ӯ байъат мекунанд. Дигар аҳвол бениҳоят танг мешавад. Тасаввур кунед, ки имом Маҳдӣ, яъне ҳамун Муҳаммад, дар ҳамун асру замонҳо нақши Салоҳиддина бозӣ мекунад. Салоҳиддини Аюбиро медонед, қаҳрамони ислом аст. Бояд ҳар яке мо шумо бидонем, яке аз душманои шадидтарини Даҷҷол Салоҳиддини Аюбӣ буд. Як шикасти Даҷҷол вобаста ба Салоҳиддин аст. Вақте Даҷҷоли малъун насрониҳоро хезонд ҳамаша ба ҷангҳо муборизаҳои салибӣ аз барои озод кардани Байтулмақдис, аз барои озод кардани ватани пайғамбар, пайғамбаршон гӯё ҳазрати Исо, ва оно омадан шаҳри Байтулмуқаддаса забт карданд, қисмати зиёди Шома дар тасарруфи худ ровардан, Худои Таоло аз миёни умматони Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ҳамин ҷавонмарди курдӣ Салоҳиддини Аюбиро қоим сохт, ки фитнаи Даҷҷола шикаст, салибдорора дар ҷоҳошу шинонд, пур лашкаршуна торумор кард, ки то чандин аср орзуи Байтулмуқаддаса дигар дар дил намепарваридам. Баъдан Даҷҷол ахир тавонист, ки тавассути давлатҳои аврупоӣ боз биёяд, ай сари наву ин мулкҳои муқаддаса забт кунад, аммо чандин аср қафо зад. Нақшаи Даҷҷол чандин аср қафо партофта шуд. Ва имом Маҳдӣ низ Худои Таоло ӯро қоим месозад дар миёни уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳамон ҳолати вазнин ва идора мекунад қушунро ва бар зидди куффор, бар зидди ғайри мусалмонон меҷанганд ва ин ҷанг муддати 6 сол идома меёбад. Охируламр имом Маҳдӣ шаҳри Қустантиния, шаҳри Истанбул, Истанбул Исломбул буд, ира масонҳои ходими яҳудӣ Истанбулуш карданд, вагарна ин шаҳри ислом аст, номаш Исломбул. Як замоне Қустантиния ном дошт, Константинопол, пойтахти Руми Шарқӣ. Вақте ки ҳамун ҷанги ҷаҳонӣ мешавад, ин Қустантинияро мезананд, душманон мегиранд, ира марказ таъин карда буданд. Имом Маҳдӣ тавонист, ки ай сари нав Қустантинияро фатҳ кунад, номша боз Исломбул мегузорад. Ана ҳамин вақт Даҷҷоли малъун хуруҷ мекунад. Хуруҷи Даҷҷол аз ҳамиҷа шурӯъ мешавад. Ошкор мақсад хуруҷ мекунад, дигар рӯи рост мехезад. Имом Табаронӣ дар як ривоят овардааст, ки дар ибтидо Даҷҷол Ироқ меояд. Дар Ироқ чанд муддате ҳамчи як шайх худша барои мардум маърифӣ мекард. Баъдан даъвои пайғамбарӣ кард, наъузу биллоҳ. Вақте ки баъзе аҳмақову харҳо дар домаш афтиданд, аҳмақ хар дар ҷомеа зиёд аст. Шумо имрӯз мағрур нашавед, ки алҳамдулиллоҳ, мо Қуръон дорем, мо пайғамбар дорем, моро касе гумроҳ намекунад. Субҳоналлоҳ, Худои таоло як замон агар иноята аз одами оқил барканад, ақли зирак аҳмақиҳо мекунад. Ба ин мағрур нашавед. Як бародар ҳафтаи гузашта қисса кард, гуфт дар фарҳангистони улум, дар академия, рӯзои сешанбе чӣ маҷлисе мешидааст, суҳбати хоса. Рафт, мега, ҳар як кофир шиштааст, чунон суханое меган, наъузу биллоҳ, на Худо мемона, на пайғамбар мемона. Бо моро даъват дора, ки домло, ҳамҷа намерай ширкат кунӣ. Гуфтем, ширкат бо кӣ? Бо куффор? Агар ин суханора гуфта, ман дошт наметам, қатишу иддаову ҷанҷол мешем. Баъд ба шумо вори беномусо чӣ кор кунем? Хезам, файласуфо ҳамҷа тай шата бикашан, моро тоқа биёвану шумо ай қафо тамошо кунед, баъд чӣ мешава аҳвол? Дар ҷомеа бисёр ҳастанд душманои ислом, ходимои даҷҷол бениҳоят зиёд ҳастанд. Агар пурсиш, ба зоҳир мега, алҳамдулилло, мусалмон ҳастам, аммо вақте ки хуб дақиқ месанҷӣ, чунон буғзу кинае нисбати ислом дорад, ки илоҳи тавба, Худо нигаҳ дорад. Алҳамдулиллоҳ, ки дар ин сарзамин раиси ҷумҳур мусалмонай. Алҳамдулиллоҳ, ки сарваро мусулмон ҳастанд ва мусулмонои муҳиб ҳастанд, мусулмонои воқеӣ ҳастанд. Ва ило ин кофиро як рӯз агар хуруҷ кунанд, талхамон мекафа. Агар бибинем, ки чанд фоиза ташкил мекунанд, ино зиёд ҳастанд, ақидаҳои худшона дар миёни мардум роиҷ месозанд ва мутаассифона бо мулои шарманда ёра ҷаноза мекунанд, бо дар маъракаҳошу ширкат мекунанд. Яъне ки ҳамун таъсири даҷҷол имрӯз хеле зиёд расидааст ба ҷомеа. Хуб, пушти қиссаи худ меравем. Акун як ида мардум, наъузу биллоҳ, ба пайғамбарии даҷҷол имон меоранд. Баъд аз ӯ даҷҷоли малъун даъвои худоӣ мекунад, наъузу биллоҳ. Ин шахс даъвои худоӣ низ кардааст. Алҳол мехоҳам як ҳадисеро аз Саҳиҳи Муслим, яке аз саҳиҳтарин китобҳо баъди Қуръони азимушшан, ба самъи шумо бирасонам, ба ҳамун суханҳое, ки пайғамбар гуфтааст. Зеро дар ин масъала мо мутаассифона суханҳои авомонаи зиёд дорем. Чӣ хеле ки бобои ҳоҷӣ ҳафтаи гузашта эълон кард, гуфт, хари даҷҷола меган, дар хар сувор мешавад, меояд. Ҳамин хели суханҳо дар байни мо зиёд аст. Ҳадиса ба ӯ хотир ба забони арабӣ баротон мегӯм, бо тарҷума албатта, то ин ки шумо маълумоти комил ва маълумоти пурраву саҳиҳ дошта бошед. Агар пурсидан, ки ира аз куҷо мегӯед, аз куҷо медонед, гӯед, ки и дар Саҳиҳи Имом Муслим омада будааст. Ҳадиса Наввос ибни Самъон, саҳобии пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам, ривоят мекунад. Мегӯяд: ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم الدجال ذات غدات. Рӯзе пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалам зикри даҷҷол кард, қиссаи даҷҷол кард. فخفض فيه صوته ورفع. Овозша баъзан паст мекард ҳазрат, баъзан баланд мекард. Ҳазрат ҷомеи улуми зоҳиру ботин буд. Қиссаро ҳамин таъин мекард, ки мегуфтӣ, ки дар байни ҳамун ҷанг худам ширкат дорам. Гоҳ овозша паст мекард, мега, гоҳ баланд мекард. حتى ظنناه في طائفة النخل. Мега, мо талхакаф шидем, мо гуфтем, даҷҷоли малъун омадааст, дар байни ҳамун дарахтҳои нахл пинҳон шудагиай. Баъзан, баъзан, мега, нигоҳ мекунем тарафи ҳамун нахлистони хурмо, гӯё ки каладикак мекарда боша даҷҷол. Ба пурсид, чӣ дард доре? Гуфтем, ё Расулалло, охир хеле ту қисса кардӣ, мо гуфтем, аллакай даҷҷол пешмон омадааст, дар пишти ҳамин нахлистон пинҳон аст. Ҳазрат гуфт: غير الدجال أخوفني عليكم. Ман, гуфт, барои шумо аз ғайри даҷҷол метарсам. Ай даҷҷол не. Ин яхруҷ ва ана фикум фаана ҳаҷиҷуҳ дунакум. Зеро агар дар вақти ҳаёти ман ин даҷҷоли малъум броя, шумо ороме, ҳамаи масъулият дар гардани ман аст, ҷавоби саволи ӯ малъуна ман метавон. Ва ин яхруҷ ва ласту фикум фамруун ҳаҷиҷу нафси. Аммо вақте броя ки ман дар байни шумо набошам, ман ба сӯи рафиқи аъло рафта бошам, дар ӯ сурат ҳар як одам масъули худаш аст. Ҳар як одам масъули худаш аст, гуфт пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Чаро гуфт ғайру даҷҷоли ахвафуни илайкум алайкум? Ман аз ғайри даҷҷол ба шумо аз даҷҷол дида зиёдтар метарсам. Дар баъзе ривоят омадааст, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: инна ахвафа ма ахофу алайкум алаимматул музиллин. Ба дурустӣ хавфноктарин чизе ки ман ба шумо хавф мебарам, имомҳои гумроҳкунанда ҳастанд. Аз имомҳои гумроҳкунанда ман ба шумо зиёдтар хавф мебарам. Шояд касе суол кунад ки охир дар ибтидо домло гуфте ки фитнаи даҷҷол аз ҳама фитнаи сахттарин аст, пас чаро пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтааст ки ман аз ғайри даҷҷол ба шумо зиёдтар метарсам аз имомҳои гумроҳкунанда? Ҷавобаш ин аст ки ин имомҳои гумроҳкунанда лашкари даҷҷоланд ва ино аз дохил ба бадани ислом зарба мезананд ва аз дохил мусалмонҳоро гумроҳ мекунанд. Имрӯз тасаввур кунед, имрӯз дар олами ислом ҳатто дар байни шайхҳои Азҳар, бузургтарин ҷомеаи исломӣ, шахсое пайдо шудиянд ки ба ҷои он ки ҳаёти дунявира, қавонини дунявира ба шариат мувофиқ кунанд, шариата кӯшиш мекунанд ки ба ҳамин ҳаёти имрӯзаи даҷҷолӣ мувофиқат созанд. Як шайх навиштааст, бо дар интернет ёро пахш мекунанд бачаҳо, хатаршам дар ҳамин аст, зеро аз интернет мардуми зиёд истифода мебаранд. Дар масъалаи қатъият бурида шудани дасти дузд, ки бурида шудани дасти дузд золимӣ аст, наузу биллоҳ. Дасти дузда вақте мебарӣ, гӯё зулм аст, золимӣ аст. Ва вақте мепурсанаш ки охир дар Қуръон омадааст, Худои Таоло гуфтааст: вассориқу вассориқату фақтаъу айдияҳумо, дузд хоҳ мард бошад, хоҳ зан бошад, дастша қатъ куне, ту чӣ хеле золимӣ мегӯӣ? Гуфтааст инҷа ғараз бурида калта кардан нест, ғараз як пай кардан аст, ҳамин як пай андакак мондан аст. Баъд бо далил меёра ака аз Қуръон. Дар Қуръон Худои Таоло қиссаи Юсуф алайҳиссалом вақте мекунад, дар ҳамонҷа қиссаи бурида шудани дасти занҳои мисрӣ омадааст. Оно мегӯяд дастошонро қатъ накардан ку, пурра набридан, калта накардан ку. Дар ҳамонҷа лафзи қатъ омадааст ба маънои пай кардан, яъне буридани пӯст ва як ҳиссаи гӯшт омадааст, на бурида шудани мафсал. Субҳоналлоҳ. Бибинед, ва ин бесаодат фаромӯш кардааст ки мубайину муфассири Қуръон Муҳаммади Мустафост саллаллоҳу алайҳи васаллам, ва чизеро ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам баён сохтааст, тавзеҳ додааст, ҳеҷ кас дигар ҳуқуқи иваз кардани ӯро надорад. Ин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам медонист ки анами аимаи гумроҳкунанда пайдо мешавад дар миёни омад. Аз ҳамон хотир ҳукми ассориқу вассориқату фақтау айдияҳуморо дар ҳаёт татбиқ кард. Дар Саҳеҳи Бухорӣ омадааст, як зане аз Бани Махзум дуздӣ кард. Бисёр зани аз авлоди шарифҳо будааст, шарифзодаҳо. Назди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам илтимос илтиҷо карданд. Ҳатто Усомаи писари Зайда ки ҳазрат дӯсташ медошт, ҳабиби Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам буд, наздаш овардан барои илтимос. Ҳазрат ғазабаш кард, гуфт: Қавмҳое ки пеш аз шумо буданд ва ҳалок шуданд, ба он сабаб ҳалок шуданд ки агар ягон ашрофзода ҷиноят мекард, ӯро ба ӯ ҷиноят акс намекарданд. Аммо агар ягон бечораи фақир мекард, даррав болош ҳадда ҷорӣ мекарданд. Қасам ба Худо гуфт, агар Фотимаи Заҳро нури ду чашми ман дуздӣ мекард, амр мекардам дастша қатъ кунанд. Чӣ бираса ба ин зани махзумия? Ва дастша бириданд, дастша қатъ карданд дар замони пайғамбар. Пас ҳукми касе ки ҳамин чизоро медонад ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ояро чӣ нав шарҳ додааст ва аслан ин муфассар аст, ин оя касе ҳуқуқи таъвил кардани ира надорад. Оёти муфассар ва оёти маҳкам таъвилпазир нестанд. Мекунад чи аст? Ин аз даҷҷол валлоҳ бадтар аст, зеро лашкари даҷҷол аст. Ё мутаассифона имрӯз касое пайдо шудиянд, наузу биллоҳ, мегӯянд сатр одати араб буд. Субҳоналлоҳ, сатреро ки Худо амр кардааст, ба пайғамбараш амр фармудааст, ба занои мусалмон амр кардааст, имрӯз одати араб қалам метанд. Аз ин хотир пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт ки ман аз ғайри даҷҷол ба шумо аз даҷҷол бештар хавф дорам. Ва ин ғайри даҷҷоле ки ман аз онҳо хавф дорам, имомҳои гумроҳкунанда ҳастанд, имомҳое ки аз гуфтани гапи ҳақ метарсанд, имомҳое ки мардама ҷои он ки чашмошонро рӯшан кунанд, баръакс кур мекунанд, имомҳое ки аз ҳақиқат мардума манҳариф мекунанд. Ва бисёри ҳамин гурӯҳу бисёри ҳамин фирқаҳои наве ки пайдо мешаванду шайтанат мекунанд, ҳама лашкари даҷҷоланд. Ё аимаи музиллин да дохил ҳастанд. Пас пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт, агар даҷҷол хуруҷ кунад, агар даҷҷол хуруҷ кунад ва ман дар байни шумо бошам, пас ҳаҷиҷи ӯ ман ҳастам, ман бо ӯ гуфтугузор мекунам, ман шари ӯро аз шари сари шумо дафт мекунам. Аммо агар ба шарте ки баъд аз вафоти ман ин даҷҷоли малъун барояд, пас ҳар кас ҳаҷиҷи худ худ аст, ҳар кас масъули худ аст, масъули аҳли байти худ аст. Баъдан ҳазрат барои мо як башорати бузурге дод. Гуфт валлоҳу халифати ала кулли муслим. Шумо гуфт наумед нашавед, маҳзун нашавед, Худованд халифаи ман аст бар ҳар мусулмоне. Ҳар касе ҳамин мусулмони ҳақиқӣ боша, Худованд худаш дифоъаш мекунад. Ман умматма ба Худои таоло пудус кардаву бад мерам. Баъд аз ӯ барои мо ошкор кард ин даҷҷола ки ин чӣ кас аст. Гуфт иннаҳу шабун қатат айнуҳу тофиа. Ба дурустӣ ки ин даҷҷоли малъун як ҷавон аст, ҷавони ҷингиламӯ, мӯи сараш бисёр ҷингила будааст, як чашмаш тофиа аст, як чашмаш ноқис аст, осеб дорад. Дар баъзи ривоят чашми рост омадааст, аммо дурусттараш чашми чапай осеб доштааст. Каанни ушабиҳуҳу биабдилузо ибни қатан. Ман гуфт ҳамуро ба Абдулузо ибни Қатан монанд мекунам. Абдулузо ибни Қатан аст, саҳобиён медонистанд. Бибине, хавфи даҷҷол то ҳадде ҳаст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам асҳоби бузургворша таъкид кардааст ки агар мабодо баъди вафоти ман биромад, шаклаш ранги ҳамин Абдулузо ибни Қатан аст. Абдулузо ибни Қатан ки буд? Имом Нававӣ ривоят кардааст ки як яҳудӣ буд, аммо бисёре аз муҳаққиқин мегӯянд не, яҳудӣ номаш Абдулузо намешавад. Аз ҳамон номаш маълум аст ки аз мушрикҳои араб аст. Як нафар аз мушрикҳои араб будаст бо номи Абдулузо. Гуфт анамуш даҷҷол шаклу сураташ ба ҳамин Абдулузо ибни Қатан бисёр шабоҳат дорад. Фаман адракаҳу минкум фалйақра алайҳи фаватиҳа сурати лкаҳф. Агар ҳар кадоме аз шумо ӯро дарёфт, Вақте ки макр дасиса мекунад, сеҳри чашмбандӣ мекунад, охири сураи Каҳфа бихонед, ҳамаи сеҳр пеши чашм ту дур мешавад, ҳақиқат барои ту ошкор мешавад. Ёд ту боша, ҳафтаи гузашта пеш аз ӯ ки шурӯъ кунем мавъизара, ман ҳамун се ояи аввали сураи Каҳфа, ки дар ривояти имом Термизӣ омадааст, Паямбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтааст, барои шарру шури Даҷҷола дур кардан, вақте Даҷҷола мулоқӣ мешавед, се ояи аввали сураи Фатҳа хонед. Ман хонда будам. Астаизу биллоҳ: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. Ҳамин се ояи охири сураи Каҳфа аз ёд кунед, бачаҳо. Ин ҳами қадаре, ҳеҷ ишкол надорад. Ба ҳамин баҳона кам кам Қуръон аз ёд накунем, кам мекунем. Кампирои момаму се сура ёд мудодиян гуфта, дигар ҳеҷ кӯшиш намекунем ки як сураи дигар дар паҳлӯш зам кунем. Модом ки омадани Даҷҷол ҳақ аст, меояд, ғайри Парвардигор касе намедонад ки кай меояд, пас ҳар як мусалмон бояд мусаллаҳ бошад. Ҳамира аз ёд кунӣ, иншоалло. Ҳамира ки хондӣ, ҳамун кофире ки дар байни ду чашмаш навишта шудааст, барот пайдо мешавад, мефаҳме ки чӣ кас аст. Зеро дар ривоёт омадааст, ин Даҷҷоли малъун назди аъробӣ меояд ё назди як мусалмон меояд, мега ки агар ман падару модари тура зинда кунам, зинда кунам, ту, наъузу биллоҳ, худоии маро тасдиқ мекунӣ? Бечораи камбағал мега: бале. Гуфтем ки Даҷҷол бо Иблис шартнома бастааст, набошад шайтонҳо хизмати одама намекунанд. Ба фармони Даҷҷол ду нафар аз шайтонҳо, ду нафар ифрит ҷин, шаклу сурати падару модари ҳамонро мегиранд, наздаш меоянд, ба ҳамун шаклу сурат, ба ҳамун овоз: бачам, ҳамин одам одами хубай, наъузу биллоҳи, ҳамун худое мегуфтанд ҳамиай, дар пешаш саҷда кун. Ака, тасаввур кунед ки одами бесавод бошаву ҷоҳил боша, дар рухча дар замин мепартояву саҷда мекунад. Боз мегӯм, ин мардами ҷоҳиле ки ба як ларзондани қалби қадар гумроҳ шудиянд, ки ҷамоату масҷид тарк кардиян, дар хона мешинанд, ки мо дилларзониро ёд бигирем. Агар иёро падару модаршуна зинда кунанд, дар пешу биёранд, чӣ кор мекарда бошанд? Ин мардами ҷоҳиле ки як фитнагари шайтон болои қабри падараш мерава, мега: падара дар сақарай, пул битеда, ай сақар бирорумуш. Ва ин ҷоҳили бесавод бо сухани ӯра тасдиқ мекунад, мебирора, 500 доллараш мета, мехона, мехона, мега: аки як поша ай сақар бировардум, ки як пои дига шол дар сақарай, бите 500 доллари дига, ӯ пошам бирорум. Бибине, мусулмонои асри 21 як аҳмақера ки ҳеҷ ҳунар надора ғайри ларзондани дил, наъузу биллоҳ, дилша меларзонад. Э бача, як ҷуҳуд буд, Малика Қаландарова, тамоми раг рагу пайвандша меҷумонд, чӣ ҷои дил? Ака, тасаввур кунед ки ӯ Даҷҷоли малъун биёяву шайтонҳоро амр кунад, ба шакли падару модараш хориҷ шаванд, наздаш биёянд, наъузу биллоҳ, бибина падару модараш, ба ҳамун овози падару модар тарафаш бига ки ҳамин худо ҳаст, наъузу биллоҳ, саҷда кун, сад саҷда мекунанд ино. Худо нигаҳ бидорад. Ана ҳамин ҳолада агар касе ки се ояи аввали сураи Каҳфа бихона, ҳамон вақте хонду шуф кард, ӯ шайтон ҳамун шаклу сурати асосишуро мегиранд, мефаҳмад ки ин ҳама ҳилаву найранг будааст. Хуб, ҳадиса давом метем. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфт: ҳар касе ки дарёфташ, се ояи ибтидоии аввали сураи Каҳфа бихона. Баъдан гуфт: иннаҳу хориҷун халлатан байна шоми валироқ. Даҷҷол аз Роҳе ки байни Шом ва Ироқ аст, аз ҳамуҷа хориҷ мешава, аз ҳамуҷа зоҳир мешава, ошкор мешава. Қушунаш 70,000 нафар яҳудӣ аст, аз яҳудиҳои Исфаҳон. Баъдан бо лашкари мусалмоно ҷанг мекунади бадбахт. Дигар зури бечора Имом Маҳдӣ ба ин намераса, вазъшуна бад мекунанд. Дар баъзе ривоят омадааст, ки дар Димишқ ба муҳосирашон мегиранд. Дар баъзе ривояти дигар омадааст, ки дар шаҳри Байтулмуқаддас мусулмонҳоро муҳосира мекунади бадбахт. Қариби шикастани дарвозаву дохил шудани Даҷҷол аст. Бисёр вазъияти ногувор аст. Фааса яминан ва аса шимолан, тарафи рост, тарафи чап, ҳама тараф фисқ фасода паҳн мекуна, мардума ба фасод даъват мекуна. Наъузу биллоҳ, вақте ки одама гумроҳ кард, мега ба худои ман иқрор кардӣ? Мега бале. Пас мега ба модари худат ҳамхобагӣ кун, ба хоҳари худат ҳамхобагӣ кун. Оҳиста оҳиста фисқ фасод дар ҷомеа ба ҳадде зиёд мешавад, ки инсонҳо мисли харҳо дар қади кӯча ба ҳамдигар мерасанд. Дигар на шарму ҳаё, чизе намемонад. Ҳазрати Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: ё ибодаллоҳ фасбуту, ай бандагони Худо, пас собит боше, мустаҳкам боше, ки ҳамин фитна ба сарту меояд. Вақте ин сухана гуфт, ҳазрати Навос ибни Самъон мега, ки суолш кардем: ё Расулаллоҳ, ва мо лабсуҳу фил ард? Гуфтем, ин хонасӯхта дар рӯи замин чанд қад зиндагӣ мекунад? Миқдори истоданаш дар замин чӣ қадар аст, ин қадар даҳшат ки бошад? Ҳазрат гуфт дар ҷавоб: 40 явман, 40 рӯз, 40 рӯз. Явмун касана ва явмун кашаҳр ва явмун каҷумуа ва соиру айёмиҳи ка айёмикум. Як рӯзаш баробари як сол аст, як рӯзи дигараш баробари як моҳ аст, рӯзи сеюмаш баробари як ҳафта аст, 37 рӯзи боқимондаш мисли нами рӯзҳои одитон. Як солу як моҳу хоб як ҳафтаву 37 рӯзи дигар, и чанд ҳафта мешавад? Қисса кӯтоҳ, чанд моҳам диге мешавад. Миқдори сукунаташ дар замин инами қадар аст. Баъд ҳазрати Навос ибни Самъон мега, суолш кардем. Бибине, ҳамин қадар ташнаи илм будан асҳоби бузургвори пайғамбар, ки ҳатто дар ҳамин ҳолат ҳазрат воқеаҳои даҳшатнока барошу баён кардааст, дар фикри шариат ҳастанд. Гуфтанд: ё Расулаллоҳ, фазалика алявму аллази касана атакфина фиҳи салату явм? Гуфтанд: ай пайғамбари Худо, ҳамин рӯзе ки дарозиш баробари як сол аст, ҳамин 5 намоз бихонем, кифоя мекунам? Дар як шабона рӯз ки 5 намоз ай, дар ҳамин рӯзе ки баробари як сол аст, мо 5 намоз бихонем, кифоя мекунам? Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: ло уқдуру лаҳу қадраҳ. Гуфт: не, тақсимш кунӣ, як 24 соата як шабона рӯз ҳисоб кунӣ, ҳар 24 соат шаву дар ҳамин 24 соат чӣ хеле ки тибқи одат шумо намози бомдод мехондед, намози пешину шому асру хуфтан мехондед, дар ҳамун соатҳо хонед. Аз ҳамин ҳукм дониста мешавад аҳволи бародарои мо, ки имрӯз дар Мурманск ҳастанд, дар Архангелск ҳастанд, дар ҷоҳое ки масалан шабҳои сафед аст, дар қатбаҳо зиндагӣ мекунанд, ки аҳвол чи аст. Телефон мода зиёд мекунанд, ки домло байни шому хуфтан, мисол мегам, байни хуфтану бомдод 2 соат ай чӣ хел кунем? Хай, 2 соат боша, ҳечи боки надора. 2 соат ки боша, шумо иншоалло дарёб мекунед. Хуфтана дар аввали вақташ бихоне, 1,5 соат пас, шома дар аввали вақташ бихоне, 1,5 соат пас хуфтана бихоне. Ҳоли шумо вақта дар меёбе. Мулки сарзаминҳое аст, ки аслан шаб намешавад, аслан афтоб Ғуруб намекуна ё ғуруб мекуна миқдори 10-15 дақиқа дар ҷое ки як намоза дарёфта намешавад. Ина масалан баъди шом хуфтан ношида бомдод мешавад. Хуфтан ношида фарз кардем бомдод мешавад. Баъди шом масалан 1.5 соат пас ё ки 2 соат, 1.5 соат пас бомдод мешавад. Чӣ кор бояд кунанд? Анами 1.5 соат пас намози хуфтана бихонанд, агар чанде ки субҳ ҳам дамидаст. Баъди ӯ баъд бомдода бо мехонанд. Аммо мамлакати сарзаминҳое ки ҳамеша рӯз аст ё ҳамеша шаб аст, вақта дониста намешавад, соата тақсим мекунӣ. Масалан, ба мулки наздиктаринаш мегирӣ. Масалан, дар Санкт-Петербург дар соати 9:30 намози шом хонда мешавад, дар соати 12:30 намози хуфтан, дар соати 4 намози бомдод. Агар масалан як бародар мо дар ҷазираҳои Шпитсберген боша, дар уҷа рӯзҳои қутби шурӯъ шудиян, ана ҳамин соатҳо қати тақсим кардаву намозша хондан мегирад, агар чанде рӯзай дар соати 9:30, 9:30 яъне соати 21:30 шом мехона, дар соати 12:30 хуфтан мехона, дар соати 4 ҳисоб бомдодша мехона. Ҳукм ҳами аст. Аз куҷо донистем? Аз ҳадисе ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ривоят кардааст. Аз Расулуллоҳ ира донистему. Хуб, давом метем. Баъдан Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фитнаи даҷҷола барои асҳоби бузургвор ва дар шахсияти эшон аз барои тамоми мо ва шумо умматаш баён кард. Ҳазрат гуфт: фаяти даҷҷол ала алқавм. Ин даҷҷоли малъун пеши як қавм меояд. Фаядъуҳум фаюъминуна биҳи ва ястаҷибуна лаҳу. Даъват чун мекунад ки биёе шумо, наъузу биллоҳ, худогии мара қабул кунед. Ин хонасӯхтаҳо вақте ки ҳам падару модарашонро зинда мекунад, имон меоранд ба ӯ ва даъватша иҷобат мекунанд. Дар ҷомеа одамое ҳастанд, чӣ ҷои падару модар, агар $100 дар кисашу лағат кунанд, дар имоншона мефурӯшанд. Имрӯз мутаассифона баъзе бародарои мо, мардуми ҳамин сарзамин, тоҷикҳо ва узбекҳо насронӣ шиянд. Барои чӣ? Барои ки шири қоқшу медодиянд, камтар рӯғаншу медодиянд, мумкин ягон 20-50 доллари дигашу битан. Бибинед, барои пулу барои дунё шуда дину имони худшуна фурӯхтиянд. Ҳамин хеле қавмҳо дар замони даҷҷол зиёд мешаванд. Даҷҷоли малъуне ки замина амр мекунад, хазинаҳота хориҷ кун, тамоми тиллову нуқраш мебирояд, аз қафош мераванд, ки ҷое бирава, мисле ки инами селаи замбурҳо мераванд, замбурҳои асал, анаму хел аз қафош мераванд. Агар як муша як кас набита, аи бесаодату дар имоншуна иваз мекунанд. Вақте ки имон овардан, ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мега: фаямуру самаа фатумтир валарда фатумбит. Ин даҷҷоли малъун амр мекунад ба осмон ки э осмон, бубор, борон мешавад. Замина мега: э замин, ҳосила барор. Ҳосилаи замин неш мезана, меброя, ҳама сабзазор мешава. Мардум дидестиям. Фитнара бибине, бузургиш дар куҷоай. Фатаруху алайҳим сорихатуҳум атвала ма канат зурра ва асбағаҳу зуруа ва амаддаҳу хавасир. Бегаҳи рӯз ҳайвоношу вақте хона меоянд, кӯҳони шутрошу, кӯҳони шутра медонен, охи пушташ бениҳоят баланд шида, ай фар бегира, синаҳо кашол, пури шир, шикамо давидагӣ, аз фарбегира шикамошу дамидагӣ қариб дар замин мерасад. Ҳам меган: роҳи ҳақ ҳамо ёфтем да. Сумма яъти лқавм фаядъуҳум фаяруддуна алайҳи қавла. Пеш як қавми дигар меояд, қавмои муъмин будиянд, худоро ба хотири молу сарвати дунё ибодат намекардиянд. Инора даъват мекунад ки биёе шумо лашкари мо ше. Шумо ҳам дар шайкаи мо дохил шавед. Аммо ино қалбша рад мекунанд, ки гумша, ту аъвари каззоб ҳастӣ, мо тура қабул надорем. Фаянсарифу анҳум фаюсбиҳуна мумҳилин лайса биайдиҳим шайъун мин амволиҳим. Вақте ки гапша намегиранд, таркшу мекуна, тамоми молошуна сел мебара, молора гирго мехӯранд. Бегоҳи рӯз мешавад, ягон мол ба хона бар намегарда. Қаҳтию хушксолӣ дар мамлакатшо мешава. Худои таоло бубине, ки чӣ нав имтиҳон мекуна бандаҳора. Касе ки қабулш накард, бубине, ба истидроҷ и даҷҷоли малъун аҳволша ина михел танг мекуна дар дунё. Ва ямурру билхариба фаяқулу лаҳа ахриҷи кунузаки. Вақте ки аз пеши як харобазор мегзара, аз ҷое ки ободӣ нест, хона нест, аз биёбон, мега: «Э биёбон, ҳар чизе ки дар сина дорӣ, хориҷ кун: тилло, нуқра, сангҳои қиматбаҳо, бриллианту алмосу, намедонам, фирӯзаву забарҷадҳота хориҷ кун». Фататбауҳу кунузуҳа каяасиби наҳл. Тамоми ҳамун чизо, мега, аз замин хориҷ мешаванд ва аз қафои даҷҷол ҳаракат карда меоянд, мисли селаи замбурҳо. Яосиб аз яъсуб гирифта шудааст. Баъзе шориҳо мегӯянд, ки и яъсубаш ҳамун малики замбурҳои асал мешава, подшоҳшу малика бигем дурусттарай. Маликаи замбурҳоро медонен, охиё, матка меган. Куҷое ки бипара, ҳама замбурҳо аз сафош мераванд. Аммо баъзе дигар аз шориҳо гуфтиянд: не, яосиб ҷамъи яъсуб аст, яъне ки замбурҳои асали нар, ҳамун кориё ӯеш ки кор мекунанд, ҳамаи ҳамо аз қафо мисли анаму замбурҳо якҷо мераванд аз қафошу. Анаму хел тамоми хазинаву дафина, тамоми сарвати зеризаминӣ аз қафои даҷҷол мерава. Ба одамое ки гӯшиш мекунанд, итоатш мекунанд, аз хазинаву дафина ато мекунад. Шахсоеро ки саркашӣ мекунанд, несту нобудшу мекунад ва ба истидроҷ, ба қаҳтиҳо мубталошу мегардонад. Аз ин хотир Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуда буд: фитнаи даҷҷол яке аз бузургтарин фитнаҳост. ثم يدعو رجلا ممتلئا شبابا فيضربه بالسيف. Баъд як ҷавони буз балаи бардами хишрӯра пешиш садо мекунад ва шамшера мегирад, ба шамшер мезанаш, ду ҳисса тақсимаш мекунад. Фаяқтауҳу ҷазлатайн, ба ду қисм тақсимай, рамятал ғараз, мисле ки тир аз ҳамдигар дур меғалта, анаму хел як қисми баданаш и тараф меғалта, як қисми баданаш дар и тараф. Баъд мардум да муроҷиат мекунад, ки ман ҳамира агар зинда кунам, шумо имон меёред? Ӯ касое ки заиф имон ҳастанд, мегӯянд: бале. ثم يدعوه فيقبل يتحلل وجهه يضحك. Баъд садош мекунад, ки биё пешам. Ҳар ду тарафаш меян, ҷамъ мешаванд ба ҳамдигар, хандида хандида ба вақти хушу чоқ назди даҷҷол ҳозир мешавад. Шояд касе суол кунад, ки охи, ин душмани худо аст, зинда гардондани мурдаҳо и амал амали пайғамбарои худо ҳастанд, и падарсаг ки аст, ки Худои таоло барош и амала додааст? Дар ҷавоб мегӯем: ира истидроҷ мегӯям, бачаҳо. Худои таоло дар Қуръонаш баён кардааст: санастадриҷуҳу мин ҳайсу ло яъламун. Ба истидроҷ мегирем ин тоифаҳоро ба ҳайсе ки хичо намедонанд, хичо бехабар мемонанд. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: изо раайта аллоҳа юъти лабда мин аддунё ма юҳиб ала маосих, фаиннама ҳува истидроҷ. Агар мабодо дидед, ки Худои таоло ба яке аз бандагонаш дар ивази гуноҳҳо, дар ивази маъсиятҳо молу мулки дунёро беғараз мета, бедареғ мета, шумо ғарра нашаве, и истидроҷ аст. Худои таоло ӯ аблаҳа дар дом мегира, то ин ки анам хел ба ҳам мастӣ, ба бехабарӣ аз дунё рафтаву фардо рӯзи қиёмат дига ягон ҳуҷҷат дар дасташ намона. Ин истидроҷ аст. Ҳамун бародарое ки Худои таоло молу сарват шо додааст, рӯзафзун зиёд мешавад молу сарват дар сурате ки намози Худоро намехонанд, аз ибодати Худо дур ҳастанд, закоти амволшонро намепардозанд. Наъузу биллоҳ, баъзе кофиртинатҳое ҳастанд ки мегӯянд моро ҳаром мебардора. Хеле шумо шунидед. Ҳамвора таҳзири Худованд пайғамбара барошу метам. Ҳуштона дар сар ту бигире бачаҳо. Як рӯз ба ҳамин молу сарват, бе хондани намоз, бе пардохтани закот мембире мере, дига ягон ҳуҷҷату далил дар пеши Худо надорӣ. Ҳуштона дар сар ту бигирӣ. Ин истидроҷ аст. Ҳазрати Мавлавии Рум қисса мекунад дар Маснавии Шариф. Он яке мегуфт дар аҳди Шуайб ки Худо аз ман басе дидааст айб, чанд дид аз ман гуноҳу ҷурмҳо, ваз карам нагирифт аз ҷурмам илоҳ. Дар замони Шуайб алайҳиссалом як бесаодат иддао мекунад, мегӯяд ман ҳар қадар ки ҳаром мекунам, ҳам қадар молам зиёд мешавад. Худои таоло ҳар қадар ки айбу гуноҳма зиёд мебинад, ҳамон қадар дар сарватам афзоиш метаҳад. Ҳақ таоло гуфт дар гӯши Шуайб дар ҷавоби ӯ фасиҳ аз роҳи ғайб ки бигуфтӣ чанд кардам ман гуноҳ, ваз карам нагирифт дар ҷурмам илоҳ, чанд чандат гираму ту бехабар, дар салосил мондаи по то ба сар. Худои таоло ба Шуайб алайҳиссалом ваҳй фиристод ки ба ин аҳмақ бигӯ ки оҳиста оҳиста гирифтаст, ма ту хабар надорӣ. Ба ин бесаодате ки меояд мебина бандаҳои Худо дар ҳавои гарм дар дохили масҷид шиштиянд, дар обу арақ гум, мега ёра чӣ зур омада боша, чӣ дард чӯ расидааст ки дар ӯ гармӣ дуромадиянд, дар масҷид шиштиянд, дар сурате ки дар соҳилову дар лаби дарёи Варзоб ин қадар истироҳатгоҳҳо зиёд аст. Ана ҳамун тоифара хабар ки мега чанд чандат гираму ту бехабар, дар салосил мондаи по то ба сар, занги ту бар туст эй деги сиёҳ, кард симои дарунатро табоҳ. Дилат занг задест, хабар надорӣ. Вақте мусулмон як гуноҳ кард, дар қалбаш як сиёҳӣ пайдо мешавад. Агар ба шарти тавбаву истиғфор кард, агар ба шарти Худои таоло тавбаша пазируфт, ибодати Худоро кард, ба амри Худо ҳамун нуқтаи сиёҳ зудуда мешавад, пок карда мешавад. Аммо агар бо болои гуноҳ як гуноҳи дига зам кард, дар паҳлӯи ӯ сиёҳӣ аз сиёҳии дига пайдо мешавад. Ҳамин хел тамоми дил сиёҳ мешавад, тамоми дил зангор мебандад. Калло бал рона ала қулубиҳим ма кану яксибун. Худованд гуфт ай ҳабиби ман, даст аз ино бардор, ино ислоҳ намешаванд, балки зангор бастааст қалбои ино ба сабаби гуноҳҳое ки пай дар пай анҷом медоданд. Занги ту бар туст ай деги сиёҳ, кард симои дарунатро табоҳ, бар дилат зангор бар зангорҳо ҷамъ шуд то кур шуд з асрорҳо. Дига ҳам зангоре бастааст дил ки дига ҳақиқата намебинӣ, гапи ҳақ дар ӯ асар намекуна. Гапи ҳақа гуфтем, мега ки мон ту ҳамин догмата, наузу биллоҳ, ё асотироту намуне. Пас ин амалҳои хориқулодае ки аз даҷҷол ва аз даҷҷолҳо сар мезанад, ҳама истидроҷ аст ва Худои таоло ба ҳамин василаву восита дар дом ин бадгӯҳароро гирифтор мекунад. فبينما هو كذلك إذ بعث الله المسيح ابن مريم. дар ҳамин ҳолати мастӣ ва ғурур буд, мусалмонои бечораро иҳота карда буд дар шаҳри Димишқ ва дар ривояте дар Байтулмақдис, ки дар ҳамин лаҳза Худои таоло ҳазрати Исои Масеҳа ба замин фиристод. Соати نزول حضرت عیسی مسیح سر زد. فینزل عند المنارة البیضاء شرقی دمشق. میگه حضرت در نزد مناره سفید که از قسمت شرقی دمشق است در همونجا فرود آورده شد. واضعا کفیه علی اجنحة ملکین، یک دستش در بالای قنات یک ملائکه، یک دست دیگرش در بالای قنات دیگر ملائکه. خدای تعالی با یک شرف، با یک شکوه پیغمبر بزرگوار خودش به زمین فرستاد. باقی موندهش هم فارسی قطعی بگیم که وقت کمه. حضرت عیسی میگه آمد به یک صورت بسیار زیبا و خوشرو، عرق میکرد، میگه از رخسارش عرق ها مثل لؤلؤ به این جاری میشدن. لا یحل لکافر یجید ریح نفسه الا مات. نفسش به هر کافری که میرسید همون لحظه آب و ادا میشد، میمرد. نفس حضرت عیسی در این ساعت از بمب اتمی دیده خرابی آورتر بود برای کفار. برای مؤمنان شفا، اما برای کفار عذاب، مرگ، هلاکت. و نفسه ینتهی حیث ینتهی طرفه، هر کجایی که چشمش میرسید نفسش در اونجا میرسید. این نور چشم دیده چقدر تیز است. به هر کجایی که چشمش میرسید نفسش همونجا میرسید، کافر را در اونجا خراب و تراب میکرد. در روایات اومده است حضرت عیسی فرامد وقتی نماز بامداد بود، ابن ماجه روایت میکند، امام که پیش گذشته است نو نماز بامداد امامت میکنه که حضرت عیسی اومد. گفتن عیسی علیه السلام اومد. امام محمد است، امام مهدی. قفا گشت، حضرت عیسی را پیشنهاد کرد که پیش بگذر، اما قطع میگه قهقران قفا اومد، پشتنوکی. و حضرت گفت که مرحمت پیش بگذر، اما حضرت عیسی گفت ای اذان برای تو دادن، پیش بدرو نمازی مردم بخوان. خاکساری حضرت ببینه. حضرت عیسی به شریعت محمد صلی الله علیه و سلم آمده بود و بعد خواندن نماز گفت اکه دروازه را باز کنه. دروازه را باز کردن، 70,000 یهودی با شمشیرها و اکی شمشیر در لفظ حدیث ها اومده است، یعنی با اسلحه. شاید او زمان این لعنتی ها پشکه های لازر نمی اختراع میکنن، ولی من نمیدونم با چه اختراع میشود. با تمام سلاح و اسلحه آماده ایستادگیان. حضرت عیسی پیدا شد. وقتی که عیسی را دید، دجال ملعون مثل نمکی که در آب آب میشود، همون خیلی دیگه ادا شدن گرفت، قواش زایل شدن گرفت، بعد دو مخوده کرده گرفت. 70,000 یهودی را حضرت عیسی همش به خاک و به آب مبادل گردوند. و از قفای کافر ملعون حرکت کرد، آمد یک موضعی هست به نام باب اللود، در حدیث اومده است. این لود نام موضع است. امروز aeroport بین المللی اسرائیل است به نام بنگوریون. انما aeroport بین المللی اسرائیل در همون باب لود است. در همین موضع خیلی aeroport هم جای استراتژیکی است، جای بسیار مهم است. در همون aeroport این لعنتی شاید میخواست در یگان истребитель سوار شود بگریزه، اما حضرت عیسی در همینجا دریافتش قتلش کرد و به همین فتنه دجال به آخر رسید. اما بندگان خدا را فتنه های از این بیشتر و زیادتر منتظر بودن. فتنه یعجوج و معجوج از بعدی میآید، فتنه پهن شدن کفر میآید، بعد قیام قیامت. اما موضوع ما از بس که دجال بود، ما کوشش کردیم که در همین یک ساعت صحبت مون تا آخر برسونیم. اگر چنده به خاطر با آخر رساندن صحبت لازم آمد که بعضی جاها را قطع کنیم، بعضی جاها را اختصار کنیم، فقط من خواستم که در همین ساعت صحبت مو به اتمام برسه و با یگان پوره دیگرش به هفته دیگر را باقی نمونه. در آخر دعا میکنیم، دعایی را که حبیب خدا محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم پیشوای مؤمنان و متقیان برای ما و شما تعلیم داده است. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر وفتنة القبر، اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحياء والممات، اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. پروردگارا، اگر ساعت آمدن دجال باشد، ایمانامون بازم ثابت‌تر و استوارتر گردان. خدایا، خداوند و مسلمانا را عقل فراست بده که همیشه آماده آمدن دجال باشند و با تمام اسلحه، با تمام آمادگی، خاصتا آمادگی ایمانی، آمدن اون ملعون اعور کذاب منتظر باشند. و پروردگار مساعدت فرما که این امر به معروف و نهی از منکر باعث سببگار آن گردد که ما مسلمانان کی بدن چی بدن دجال درک کنیم، کی بدن چی بدن رسالت خویش را در این دنیا درک کنیم. و این افتخار ما و شماست، الحمدلله، که اعور کذاب به دست امت محمد صلی الله علیه و سلم نیست نابود میگردد. در مقابل دجال ملعون امت حبیب خدا محمد صلی الله علیه و سلم قایم ایستد. پس پروردگار را از مسلمانای واقعی مگردان، از مسلمانای جغرافیایی نه که با یک دعوت دجال، نعوذ بالله، راهی صراط المستقیم ترک کرده و چنگ به راههای منحرف، راههای شیطانی زنیم. پس پروردگارا، فرزندامون، طفلکامون از شر و وساوس دجال و دجال ها در پناه امنت محفوظ دار. خدایا، خداوند و ممالک اسلامی را نگه دار تا اینکه مکر دست